ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 60-солагии зодрӯзи ҳофизи хушсадои миллати Тоҷикистон Афзалшоҳ Шодиев мебошад. Зодрӯзи Афзалшоҳ Шодиев ва тамоми кулли мухлисонаш муборак бошад. Сарояндае, ки бо тамоми ҳастия сурудҳои хуб мехонд ва дарди миллати тоҷикро то ҳанӯзам месарояд. Ҳастанд сурудаҳое, ки то имрӯз кӯҳна нашудаанд ва аз лаҳни Афзалшоҳи Шодӣ садо медиҳад. барои ин ҳунарманди шинохта ва шоиста мо тамоми хушиҳои зиндагиро таманно карда, барояш саломатӣ, умри дароз, фараҳмандӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро аз Худованд таманно дорем. зодрӯз муборак бошад устод Афзалшоҳ Шодиев. کلاب تو را خاکی بزرگان دانند، هم مرخدی حضرت امیر جان خوانند. یک کف نمکت به گنج دنیا ندیهم، هم پایگهی خاکی بزرگان دانم.